Ҳамин тарса аз чун чӣ хел дур кунанд, ҳамун фарзанда мекуштанд. Мекуштанд, ки мақсад мара қувватам ба таъминоти ин намерасад. Бародаро, и аблаҳиро бибинен, и бедиёнатиро бибинен. Абдуҳу ва расулуҳ. Бори дигар ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони хеле азизу гиромӣ, аз худованде ки бисёр карим ва бисёр раҳим, аз аллоҳе ки бениҳояти бениҳоят бахшанда аст, аз аллоҳи меҳрубоне ки яктост, мисл надорад, монанд надорад, пайдоишаш аз зоти худаш аст, фарзанд надорад, падар надорад, модар надорад. Аллоҳе ки ҳеҷ қудрате то рӯзи қиёмат пайдо намешавад ки баробар ба қудрати аллоҳ бошад. Аз ҳамон аллоҳи бисёр тавоно, аз ҳамон аллоҳи бисёр бузург хоҳони ӯ ҳастем ки худованд дар ин хонадон файзро, баракатро, хайрро худои меҳрубон нозил гардонад ва ин муҳаббату ва ин ихлосеро ки аҳли ин хонавода дорад, худованд ира бардавом нигаҳ дорад ва ин хоҳарчаке ки ва ин духтарчаке ки дар ин хонадон аллоҳи меҳрубон ато кардааст, аз неъмати фарзанд бархурдоршон бигардон. Худои меҳрубонро дуо мекунем ки аллоҳи меҳрубон ин гуна нишастҳое ки менишинем ва ҳамамон ниёзе ба шунидани панду насиҳат дорем, худованд ин гуна нишастҳое ки иборат аз панду насиҳат аст дар ҷомеаи мо зиёд бигардонад. Ва аллоҳи меҳрубонро дуо мекунем ки худованд муҳаббати худашро боз ҳам дар қалбҳои мо нигаҳ дорад ва давоми умри моро, боқимондаи умри моро ҳам аз тарси худаш, аз ибодати худаш, аз фармонбардории худаш худои меҳрубон бо ҳамин гуфтагиҳое ки гуфта гузаштем, худованд умрҳои моро боқиша нигаҳ дорад. Бародарои азиз ва гиромӣ, ман як ояте аз Қуръона камтар маъно мекунам, худо хоҳад баъдан боз маслиҳате ки дар ибтидо карда будем. Аъузу биллаҳи минаш шайтони рраҷим. Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Вала тақтулу авлодакум хашята имлоқ наҳну нарзуқуҳум ва иякум инна қатлаҳум кана хитъан кабира. Садақа Аллоҳул азим. Бародарони азиз ва гиромӣ, ин оятеро ки ман хондам аз сураи муборакаи Исро ҳаст. Валлоҳу аълам ояти 31 бошад. Пеш аз оне ки ман ин ояти муборакаро барои шумо маъно кунам, бародарои азиз ва гиромӣ, ҷаноби имом Муслим ҳадисеро Бо ривояти ҳазрати Аби Саиди Худрӣ ва бо ривояти ҳазрати имом Абу Ҳурайра меорад, ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки ла яқъуду қавмун язкуруна Аллоҳа азза ва ҷалла илла ҳаффатҳумул малоика ва ғашиятҳумур раҳма ва назалат алайҳимус сакина ва закараҳумуллоҳ фи ман инда. Бародарони азиз ва гиромӣ, ман аку худум мақсад вақте ки ҳамин ҳадисҳоро мехонам ва баъдан мақсад барои маълумоти зиёд гирифтан ба шарҳи ҳадис нигаҳ мекунам, ки оё дар дохили ин ҳадис чӣ маъноҳо ҳаст. Фикр мекунам, аку гумонам ҳамие, ки агар ман ҳамин ҳадиса дар байни нафарҳое, ки агар гӯш меандозанд, вақте ки ман гӯём, гумонам ҳамие, ки мардум, ки шариата дӯст медоранд, мардум, ки пайравӣ аз пайғамбара барои худшон як амри муҳим медонанд, гумонам ҳамие, ки мегӯянд, модоме ки ин хайру баракат дар ин ҳадис гуфта шудааст, ин ки бошад, ман бояд аз ҳамин хайр бархурдор шам, ман бояд ки аз ҳамин некиву башорате, ки дар даруни ҳамин ҳадис аст, ман бояд ки чӣ шам? Бархурдор шам. Ин чӣ ҳадисе, бародарои азиз? Аку ман оята иншоалло аз ақиби ин ҳадис баъд барои шумо маъно мекунам. Пайғамбари нозанин гуфтанд, ки вақте ки бародари мо Боби Ҳоҷи Муқим дӯстоша даъват кард, наздикоша даъват кард ва нафаре ҳам дар ин маҳфил овард, ки то мардума ягон панду насиҳат кунанд. Бародарои азиз, мисле ки алҳол он чизе ки аёнай, он чизе ки аён аст, ҳосили ҳамин чи аст? Дар ҳамин маҳфиле, ки аз ақибаш вақте ки панду насиҳат мешидааст, бин, ло яқъуду қавмун язкуруна Аллоҳа азза ва ҷалла. Мо нишастем, бародарои азиза, чӣ хеле ки дар ибтидо ман гуфтам, аку шукргузории ин неъматҳоро мо фақат ва фақат ба ёд кардани холиқи худмон чӣ кор мекунем? Шукргузорӣ ира ба ҷо оварда метавонем. Ира фақат ба як намешава алҳамдулиллоҳи лазӣ атъамано гуфтаву Аллоҳ акбар бигӯем, ба ин намешавад, балки ба чӣ мешавад? Ва ҳазрати Мавлавӣ бисёр як ишораи зебо медорад, мегӯяд: неъматашро мехӯрӣ ҳар рӯзу шаб, куфри неъмат мекунӣ, э беадаб. Як борак андеша ку, мега, бин, ҳар неъмати илоҳиро мехӯрӣ, ҳар кадомаш рангаш алоҳида, маззаш алоҳида, оё инҳоро мехӯрӣ, як борак аҳамият метӣ, ки ҳамун холиқи ҳамиё гуфтааст, ки ва фи самои ризқукум, инами себҳову инами меваҳое, ки мебинед, мега, инаи тарбузакҳо, харбузакҳои ширине, ки моҳози нӯши ҷон кардем, мега, ҳамаи инҳо дар осмонанд. Медонед, мега, ки ҳамиё дар осмонанд. Ва фи самои ризқукум, бин, яъне чӣ? Маънои дар осмон буданаш маънош чия? Муфассирон мегӯянд, яъне дар осмон Аллоҳ офтоб дорад, дар осмон Аллоҳ моҳтоб дорад, дар осмон Аллоҳ шамол дорад, борон дорад. Ҳамаи инҳо мақсад вақте дунболи иҷрову кор мешаванд, инҳо баъд пайдо мешаванд. Ҳеҷ кадоми инҳо беборону беофтобу бешамол, бародарои азиз, инҳо ҳеҷ гоҳ мақсад намесабзанд. Барои ҳамин вақте ки инҳоро ки мо хӯрдем, даста ки дароз кардӣ, бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфтӣ, Ба ёдат биёр ки Аллоҳи меҳрубон сипосгузорем тура, шукргузорем ки ин қадар мақсад неъматҳоеро барои мо омода кардӣ. Ира ҳамеша бародари азиз бояд ки доим ҳамин даста ҳамин нигоҳ карданда бояд ки ҳатман ва ҳатман чи аст? Бояд ки Худои меҳрубон ба ёдат бизанад. Барои ҳамин Ҳазрати Мавлавӣ бисёр ишораи сахт кард: неъматашро мехӯрӣ ҳар рӯзу шаб, куфри неъмат мекунӣ, э беадаб. Анамо беадабӣ то ҳамине ки на дар тия бисмиллоҳ ай, на дар тия шукргузорӣ ай, на дар ту мақсад ҳар як. Ӯ Ҳазрати Имом Молик мегуфт ки гуфтан ҳазрат ку Худоро ҳастиша барои мо як баён кун, ку як вуҷуди Худоро бугӯ, ку як мисол мо биёр. Гуфт як фарзанд таваллуд мешава, пага ма ира 40 шикамша сер мекунам, ин фарзандҳоро гуфт ба қатл нарасонем. Вақт шуда бародарони азиз, ин хабарҳои пешинай ки бар умматҳои паямбармон Аллоҳ таъкид дорад ки мисли он пешинаҳое ки аз надоштан метарсидану барои оне ки мақсад ҳамин тарса аз чун чӣ хел дур кунанд, ҳамон фарзанда мекуштанд. Мекуштанд ки мақсад мара қувватам ба таъминоти ин намерасад. Бародаро, ин аблаҳиро бибинен, ин бедиёнатиро бибинен. Аслан дар одаме ки агар ба китоби Худо имон надошта бошад, ин одам бисёр одами саргардонай. Як одаме ки ино бигем нафарҳое ҳастанд ки дигар як кори дуруста ай нодуруст дигар ҷудо карда наметавонанд. Бубин қиссаи мардуми пеше ки ай Худо дур буданд, ман ира чӣ хел мақсад аз куҷо меёрам, оянда и барои ман як дардисаре гуфта нобудш мекард. Аллоҳ таъкид дорад: вало тақтулу авлодакум хашята имлоқ. Баъд чӣ гуфт? Наҳну нарзуқуҳум ва иякум. Эй инсонҳо, гуфт, шумо донед ки на танҳо фарзандотона, Худотонам таъминкунандаи ризқ манам. Умарро мекунад. Шаби хоб будам, пайғамбари Худо мегӯяд, дар хобам хоби пайғамбари Худо ҳақ буданд. Дар шаби хобам тамоми мардумро бар ман намоиш доданд ва тамоми умматум назар мекардам ва ҳар як уммати ман курта доштанд. Баъзе аз уммат ман нигоҳ мекунам, куртаҳои эшон дарозишон то рости синаҳошон ҳаст. Баъзе аз умматамро нигоҳ мекунам, дарозаи куртаҳошон аз сина ҳам болотар аст. Нороҳат шудам, пайғамбари Худо мегӯяд, зеро ҳадди курта бояд ки то буҷулаки по бошад. Ман ин гуна куртаҳоро дар вуҷуди умматам дидам, хеле нороҳат шудам. Ва уриза алайя Умар ибн алхаттоб. Ҳабиби Худо мегӯяд, ҳамон шаби хобум ба ногоҳ мегӯяд дар байни ин мардум Умарро дидам, Умар ибн алхаттобро дидам. Ин хобро дар байн пеши Умар ва асҳоб ҳикоя дорад пайғамбари Худо. Умарро мебинам ва алайҳи қамисун, ваям куртае дошт, яҷурруҳу, локин бо замин кашида мерафт. Ин қадар куртаи дароз доштанд. Қолу фама аввалта ё расулаллоҳ. Пурсон кардем, ай ҳабиби Худо, барои мо таъбири хоб кун, ин хоб чӣ маъне дорад? Барои чӣ баъзе инсонҳо куртаҳои то рости сина доранд ё аз ӯ боло доранд, локин Умар куртае дорад ки ба замин кашида меравад, чӣ маъне дорад? Ҷавоби ҳабиби Худо ин буд: фақол аддин. Ҳабиби Худо гуфт таъбири ин хоб ин аст ки дини Умар дини мукаммал аст, имони Умар имони мукаммал аст. این درازی کرته دلالت به دینداری عمر میکند، این درازی کرته دلالت به ایمانداری عمر میکند. این هم بشارت بود از جانب پیغمبر خدا برای مکمل بودن، برای مکمل بودن ایمان او، دین او، حبیب خدا گواهی دادن، شهادت دادن در بین تمام مردم مسلمان. برادرای عزیز و گرامی، اگر ما مردم زمانی که خواب پیغمبر خدا را بیاید ما و شما سنجش میگذرانیم. البته این خواب پیغمبر خدا در حق عمر این حق بود، آن دین بود که عمر با این قدر شرایط، با این قدر حکمرانی تکبری نداشتند. ببین این قدر شرفی که عمر داشتند، این قدر مالکیت و این قدر حاکمیتی که در زیر تصرف عمر بود، لکن عمر آدمی با تواضع بود، آدمی خاکسار بود، آدمی عادی بودند، آدمی بودند که با این قدر بزرگی از خط کشیده پروردگار و حبیب او بیراه نمی رفتند. عمر رضی الله عنه سبب دینداری او بود، سبب ایمانداری او بود که میگفت، خود میگفت این از سخنهای گوهربار حضرت عمر است: العبد اذا تواضع لله رفع الله حکمته. این سخن حضرت عمر بود که تمام مردم مسلمان امروز سخنرانی او را گوش می اندازند، سخنهای او را یکایک می سنجند که عمر چی می گوید. حضرت عمر گفتند هر وقتایی که بنده خدا تواضع می کند، وقتی بنده خدا خاکساری از برای خدا می کند، الله دانش او را بلند می گرداند، الله شرف او را بلند می گرداند. وقتی که بنده خدا اگر عادی باشد، خاکسار باشد، با تواضع باشد، تواضع ز گردن فرازان نکوست، گدا گر تواضع کند خوی اوست. حضرت بیدل میگوید همین گویم که تواضع، خاکساری، عادی گشتن، عادی بودن، خاکسار بودن آدم دولتدار میزیبد، آدم منصبدار میزیبد، آدم پولدار و آدم حکومتدار میزیبد. اگر آدم عادی بی پول کمبغل اگر تواضع کند، این همیشه فعل او هست، او همیشه با تواضع است. تواضع و خاکساری فقط خاصه آدمای منصبدار است، آدمای گویم که دولتدار است، آدمایی که نفوذ دارند، قدر دارند، اینها اگر تواضع کنند اینها را تواضع میزیبد. سخنرانی حضرت بود که کسی که اگر تواضع از برای خدا میکند، خاکساری میکند، بازم آن که همه شرایط او دارا هست، از همه شرایط وی تأمین است، خداوند دانش او را می افزاید، خداوند باز منزلت او را بالا می بردارد. خدا حضرت عمر را رحمت کند. برادرای عزیز، و خدا قسم من حکایه های ایشان وقتی که در نزد کتابخانه خودم میخوانم، و خدا قسم گفتی همون صاحب کتاب که تواضعی که حضرت عمر داشت عقل بشریت نمیگیرد، عقل ما نمیگیرد که این عملهایی که عمر انجام میدهد انسان وی انجام داده تواند. بازم آن که وی در خلافت نشسته بود، بازم آن که وی در کرسی شاهی نشسته بود، لکن کارهای را انجام میداد که عادی ترین مردم ما وی انجام دادن نمیتواند، آدم پسترین ما این عمل انجام دادن نمیتواند. حضرت آنقدر عادی بودند که چی میگفت؟ لولا فلان لهلک العمر، اگر فلانی نمیشد عمر هلاک میشد. ببین فقط دیگرها را برتری میداد، دیگرها را صفت میکرد، خودش دایم پس میزد. ببین لولا فلان، اگر فلانی نمیشد عمر هلاک میشد. ببین حتی حضرت آنقدر خاکسار بودند که میگفتند کسی که میخواهد که از علم قرآن تماس گیرد به ابی ابن کعب مراجعت کند، وی قرآن خوب میداند. کسی که میخواهد حلال از حرام فهمد به معاذ ابن جبل مراجعت کند. کسی میخواهد که اگر علم میراث فهمد به زید ابن ثابت مراجعت کند. برای کسی مال از بیت المال در کار باشد به عمر ابن الخطاب مراجعت کند. ببین عمر خدا رحمتش کند علم قرآن نمیدانست، آیا علم میراث نمیدانست، آیا حلال از حرام جدا نمیکرد؟ میکرد، لیکن اونها را از خودش برتر میدانست، اونها را از خودش بالاتر میدانست. در یک سخنرانیش وقتی که یک لولا معاذ لهلک عمر ابن الخطاب گفت، در یک سخنرانیش بالای منبر برآمد. حضرت شاه بودن، خدا رحمت جان کنه، بازم شاه بودن، بازم منصب داشتن، بازم تمام حاکمیت در زیر دستش بودن، از خدا میترسید، 5 وقت نماز ادا میکرد، از مسجد بیرون نمیشد. حضرت برآمد بالای منبر و گفت اگر معاذ ابن جبل نمیشد عمر هر آینه هلاک میشد. گفتن چگونه ای عمر؟ گفتن این چی قصه باشد؟ گفت بار من زن زنا کرد، زن زنا کرد، ما حکم به سنگسار دادیم. حضرت عمر میگوید ببین زن زنا کرد، ما حکم به سنگسار او را صادر کردیم. حضرت عمر در حکم کردن عدل داشتن، عدالت داشتن. چیزی که خداوند در راست زناکار میگفت حکمش میکرد، چیزی در راست عرقنوش میگفت حکم میکرد، چیزی که در راست جنایت در نزد خدا باشد حتمی حضرت عمر از روی عدل، از روی قرآن، از روی احادیث های رسول اکرم حکم میکردند. در حکم کردن تقبازی نمیکردند، در حکم کردن مبلغ نمیگرفتند، در حکم کردن نمیگفت این بچه دادرم هست، این بچه عمکیم است، این بچه تقایم است، این همصنفم است، این همسایم است. نه والله که در کیسه هاش میگذرد تماما خاطر یگان بنده خدا را نمیدید، فقط قانون بالای او جاری میکرد. پاره را برای خود والله که از پاره میترسید، زیرا که رسول اکرم حدیثش حضرت عمر نمیگذاشت که به پاره نزدیک شود. الراشی و المرتشی فی النار، پاره گیرنده و پاره دهنده هر دو در آتش دوزخند. این سخن پیغمبر خدا عمر تماما نمیگذاشت که به سوی خویش و تباربازی و به سوی گویم پاره گیری نزدیک شود. هیچ وقت این سخن خدا و پیغمبر او را نمیگذاشت که به این نزدیک شود. حتی در قصه ها می آید که باره ابو موسی اشعری رضی الله عنه صحابه جلیل القدر پیغمبر بودند. شما تماشا کنید وقتی که بار حضرت عمر خانهش می آید، به خانه خود داخل می شود، نگاه میکند عاتکه زنش، نام زنش عاتکه بودند، عاتکه زنش بالا یک جای نماز نو نماز میخواند. حیرت دمان گفت، عاتکه گفت این جای نماز از کجا در خانه ما مهمان شد؟ در خانه ما این مالی نو است، اینو کی آورد؟ عائلش تبسم کنان گفت عمر گفت این ابو موسی اشعری آورد، گفت هدیه برای خانه ما و شما آورد. حضرت عمر جای نماز پیچاندند و در سر زنش زدند، گفتند ابو موسی اشعری را حاضر کنید. ابو موسی اشعری آن زمان وزیر دفاع بود، میدانید مینیستر ابرانه بود، در مصر در بصره بود، لشکر کلان داشت. وقتی وی گفتن عمر تو را فریاد دارد، به خدا قسم کلی جسمش می جنبید، می ترسید عمر برای من چیکار داشته باشد. گفت وقتی که ابو موسی اشعری را حاضر کردن، گفت این چی بود در خانه من آوردی؟ گفت هدیه بود، جای نماز است، هدیه آوردم بالای او، شما خدا را عبادت کنید. گفت به چه خاطر خانه عمر آوردی؟ چرا اینقدر مسلمان فقیر و نادار وجود دارد خانه او نبردی، لکن خانه عمر آوردی؟ به چه خاطر آوردی؟ من هدیه تو را قبول ندارم. و جای نماز میگوید در سر ابو موسی اشعری زد، گفت قسم به خدا، گفت از همین روز اعتبارا تو در این وظیفت کار نمیکنی، تو از وظیفت آزاد. گفت برای خانه عمر، گفت جای نیافتی، جای نیافتی که هدیه را بیاری، گفت خانه عمر آوردی. ببین آیسته آیسته وی میدانست که از هدیه Одам оҳиста оҳиста вақте шефтаи мол мешавад, вақте вуҷудаш ба мол ошиқ мешавад, оқибат вай мулка хароб мекунад. Ин сиру савдора ҳазрати Умар медонистанд. Ба ин хотир дар ҳукмронӣ на ҳадя қабул мекарданд, адолат доштанд, тамоман парвои ҳеҷ кас надоштанд. Валлоҳӣ ки қонуни худоро болои фарзандои худаш ҷорӣ карда буд. Биёед ман барои шумо, барои он ки шумо боварӣ ҳосил кунед ки Умар ҳукмрониш аз рӯи хати кашидаи худо пайғамбар буд, Абу Шаҳмаи фарзандаш. Ӯ Абдурраҳмон ном дошт, лақабе дошт ба номи Абу Шаҳма. Ин Абу Шаҳма дар Миср зиндагӣ мекард, дар Миср ҳаёт ба сар мебурд. Вақте Абу Шаҳма ҳамроҳи бародарзодаи Умар, бубинем, бародарзодааш Ибни Мазъун, қуддомаи Ибни Мазъун, вақте ки арақнӯшӣ карданд, волии Миср Амру ибн ал-Ос буд. Вақте овоза омад ки бачаи амири алмуъминин Умар арақ нӯшидааст, волии Миср буд, мири шаҳр буд, фарёд зад бачаи ҳазрати Умара, гуфт ин корро бо бародарзодаи худат кардӣ? Гуфт бале кардам. Ва омадам ба хотире ки ҳадди шаробнӯширо болои ман ҷорӣ кунӣ. Амру ибн ал-Ос хотири падари ина дида, хотири Умарро дида, дар дохили хона дароварда бо тариқи пинҳонӣ болои фарзанди амири алмуъминин ҳадди шароба ҷорӣ карданд, ӯро ҳад заданд то ки мардум набинанд. Ин хабар оҳиста оҳиста ба гӯши Умар омад расид. Ҳазрати Умар бисёр нороҳат шуданд, гуфтанд ин мири шаҳр, ин волии Миср чӣ гуна ба ман кор карда метавонад, замоне ки қонуни худоро чӣ нисбати фарзанди ман бошад, чӣ ғайри ӯ бошад вайрон мекунад. Дар ҳол як нома нависон ба Амру ибн ал-Ос ки замоне ки ин мактуб ба ту мерасад, фарзанди манро ҳамроҳи бародарзодаам ба Мадина ирсол кун, равоншон кун. Вақте мактуба Амру ибн ал-Ос гирифт, албатта мактубҳои ҳазрати Умар бисёр ба сиёсат нависонда мешуд. Вақте гирифт, сиёсати Умар ӯро фаро гирифт. Дар ҳол фарзанди ҳазрати Умарро фарёд зад ҳамроҳи бародарзодааш Қуддомаи ибни Мазъун, гуфт падари ту мактуб равон кардааст ки ман шуморо ба назди падарат равон кунам. Абу Шаҳма мегӯяд он чунон гиря карданд пеши волии Мисрда, гуфтанд ба худо қасам, гуфтанд ба ғайри ҷазо додан дигар ҳеҷ кор надорад Умар. Ман медонам ки ӯ болои ман боз ҳадда ҷорӣ мекунад, ина дили ман гуфт гувоҳӣ медиҳад. Вақте фарзандаш омад назди ҳуҷраи падараш, назди ҷои кории падараш, ҷойе ки падараш менишаст ва ҳукумати мусалмонҳоро пешбарӣ мекард, дар назди дарвозаи Умар 3 рӯз меистад, қабулаш намесозад. 3 рӯз. Ин адолатро бубинед. Бубинед, бовар кунед, фарзанди мо ва шумо берун мебарояд, камтар ҳаво сард бошад, давида аз дунболи ӯ меравем ки даруни хона даро ки як меҳрубонӣ мекардем. Мақсад фақат ғамхории дунёшона мекунем, ғамхории охиратшона намекунем. Ҳазрати Умар 3 рӯз фарзандша пушти дар қабул намесозад. 3 рӯз. Дар асл ҳақиқат дошт. Боре мегӯяд Ҳасану Ҳусейн, оли ман ин қиссаро инҷа гузорам, як қисса ёдам омад. Ҳасану Ҳусейн набераҳои пайғамбари худо боре меоянд барои чӣ коре назди ҳазрати Умар меоянд. Меоянд ки Абдулло бачаи ҳазрати Умар, Абдуллоҳ ибни Умар назди дарвозаи падараш истодагӣ дар навбат истодааст. Кай падараш ӯ қабул мекунад? Адолатро бубинем бародарои азиз, бо як чашм нигоҳ кардани тамоми мардумро бубинем. Нобаста фарзандаш аст, бачаи ҳамсояш аст, хешу табор фарқе надорад. Дар навбат меистодад. Ҳасан Ҳусейн омаданд ки Умар, ҳазрати Абдуллоҳ ибни Умар дар навбат истодааст. Дар ҳол мегӯяд аз онҷо пас гаштанд. Пас гаштанд ба хонашон меомаданд. Ҳазрати Умар ки як утоқи оддӣ доштанд, میگوید از تریزه نگاه کردن که حسن و حسین این نور چشمان پیغمبر خدا به سوی خانه رفته ایستادن. فریادشان زد نزد من بیایید. گفت کجا میروید؟ گفت آمدیم که اینجا عمر عبدالله فرزند شما در نوبت است. ما فکر کردیم که شما یگان مشغولیت مهم دارین که بچه شما در نوبت است، از این خاطر گفتیم فردا می آییم. گفت حسن یا حسین، خدا شما را رحمت و مغفرت کند، آیا عبدالله بچه من گفت در قدر و قیمت به شما برابر است؟ آیا در قدر و قیمت به شما برابر نیست؟ گفت برای شما گفت نبیره های پیغمبر نوبت وجود ندارد. گفت شما نبیره های پیغمبر هستین، برای بچه من گفت نوبت لازم است، برای بچه برادرزادم نوبت لازم است، برای خویش و تبار من در نوبت ایستادن ضرور است، لکن برای شما اولاد پیغمبر نوبت ایستادن ضرورت ندارد. شما در درجه و قدر از اولاد اجداد من بالاتر هستید. ببین این سخن حضرت عمر نزد حضرت امام حسین و نزد حضرت امام حسن بود. حتی که معاش معین کرد، حضرت عمر معاش معین میکند. ببین معاش میدهد برای امام حسن 1000 دینار، برای امام حسین 1000 دینار، برای بچه خودش عبدالله 500 دینار جدا کردند. حضرت عبدالله گفتند پدر، گفتند من که حق گپ زدن در پیش تو ندارم، لیکن وقتی که من جهاد میرفتم در دوره های رسول اکرم، آخه حسن و حسین خرد بودند، اینها در یگان جهاد اشتراک نکردند، برای چی اونها را 1000 دینار میدهی مرا 500 دینار میدهی؟ گفت بچم خاموش. گفت قسم به خدا تو گفت در این جمله گناهکار شدی. آیا تو گفت مثل امام حسن و امام حسین پدر داری؟ ببین علی را در نظر داشتن، علی را از خودش افضل داشتن. گفتن آیا تو مثل امام حسن و امام حسین پدر داری؟ تو میدانی پدر او علی است، میدانی و داماد پیغمبری خدا هست، آیا پدری تو در شرف قدر به علی برابر می شود؟ آیا گفت تو مثل امام حسن و امام حسین مادر داری؟ وای فاطمه است، گفت وای دختری پیغمبر بود، پیغمبر وای دوست نداشت. تو مثل گفت خدیجه کبرا که برای این نبیره های پیغمبر همچو یک مامه می شوند، آیا تو مثل وای مامه داری؟ از همه اولاتر و بالاتر میدانی امام حسن و امام حسین بابا دارن، نام او محمد است صلی الله علیه و سلم. آیا تو گفت به اینا افتخار نمیکنی؟ گفت تو میدانی تو در شأن کی گپ زده ایستاده ای؟ حضرت از فرزندهای خود اولاد پیغمبر خدا را بالا میدانستند. از این خاطر بچه ابو شحمه 3 روز نزد دروازه پدر در نوبت می ایستاید. وقتی که او را قبول کرد، حضرت عمر تماما تبسم بالای فرزندش نداشت، قهر و غضب او را فرا گرفت. گفت چیکار کردی؟ عرق نوشیدی؟ گفت بله عرق نوشیدم، لکن عمرو ابن العاص بالای ما حد جاری کرد. گفت چگونه حد جاری کرد؟ برای چی موی سری تو تراشده نشده است؟ برای چی مردم ندید که تو حد شراب میزنم بر تو؟ چرا مردم ندید؟ از این خاطر عبدالرحمن ابن عوف میگوید من نزد حضرت عمر بودم، گفتم عمر خدا تو را مغفرت کند، خدا عدالت تو را بالاتر کند. و یک بار حد شراب خورده است، یک بار دره را دید است، دویم باره بالای او دره را گفت جاری نکن. گفت اگر این جنایت فرزند خدا من پوشیده نگه دارم، این سنت می شود برای تمام رهبریت. به این خاطر من اینا گفت در بین مردم دره میزنم. خود حضرت میگوید آستینا را بالا کردند، تمام مردم را فریاد زدند، همراه برادرزاده خود فرزند خود دره میزدند. فرزندش میگفت پدر میگفت قسم به خدا سلامتیم خوب نیست، برای من مهلت ده تا کمی سلامتیم درست شود. حضرت گفتم برای عرق نوشیدن سلامتی داشتی؟ برای عرق نوشیدن از خدا نترسیدی؟ اینجا عذر خودت بیان میکنی. وقتی دره را میگد بالای فرزندش جاری کردن، از درد این دره زدن یک ماه بعد فرزندش از دنیا گذشتن. لیکن قانون خدا را نشکستن، قانون اسلام را نشکستن، عدالت جاری کردن. ببینید این زنم کیسه ما در زن بود. لولا معاذ لهلك العمر ابن الخطاب. اگر معاذ ابن جبل نمیشد عمر هلاک میشد. زنی را حکم کردند. تواضع را ببینیم برادرای عزیز، این از تواضع حضرت عمر است، این از خاکساری های حضرت عمر است. وقتی که زنی را حکم به سنگسار داد، زنا کرده بود، حضرت معاذ دوان آمد و عمر گفت این حکم تا بیکاره کن. گفت چرا؟ گفت این زن حامله دار است. تو میدانی که اگر زنی که حامله دار باشد تا اگر وضع حمل نشود، تا اگر فرزند تولد نشود، بالای او سنگسار کردن ممکن نیست، زیرا که ضرر در فرزند او میشود. کی جواب میگوید؟ شما تواضع حضرت عمر از حکمش گشتند. اینم قدرت در کار، از فرمان خود عالی. بعضی از ما و شما یک فتوا میدیم، فتوای نادرست هم که باشد، وقتی در بین مردم اعلانش کرده باشیم، نادرست هم که باشد، به خاطر که ما را نگویند که این نادان است، نافهم است، این خطا کرده، از فتوا ما نمیگردیم. بگذار وای ضرری در جامعه هم که رساند، لیکن ما قدر خودمان را پس نمیکنیم. حضرت عمر از فتوای خود چکار کرد؟ حکم برآورد که اگر معاذ نمیشد هر آینه عمر هلاک میشد. و این سنگسار از بالای این زن حامله دار بیرون کردند. بار دیگر چی گفتند؟ بار دیگر گفتند لولا علی لهلک عمر ابن الخطاب. اگر برادرم حضرت علی نمیشد عمر هلاک میشدند. این چی معنی دارد؟ بار زنی را میگوید باز ویم دستی به زنا زد. حضرت حکم کردند که باید سنگسار کنید در پیش چشم مردم. وقتی که حکم صادر شد زن حاضر کردند. حضرت علی میگوید دوان به نزد حضرت عمر آمدند، گفتند عمر، گفتند این زنی که تو حکم به سنگسار کردی، این اول این که وی عقل ندارد، وی دیوانه هست. گفتند اگر زنی که دیوانه باشد بالای او حکم جاری کردن این عین بی‌عدالتی است، باید شما گناهکار میشوین. حضرت عمر درو از حکمش گشتند، درو از حکمش گشتند. گفتند اگر عمر نمیشد هر آینه حضرت عمر چیکار میکردن؟ هلاک میشدند. برادر عزیز و گرامی، ببینین تواضع حضرت عمر را ببینین. با این قدر اینجا یک جای عجیبش همین است، با این قدر مال و ملک، با این قدر حاکمیت، با این قدر منصب بلند، حضرت تواضع داشتند، آدم خاکسار بودند. بیایید ما و شما در برابر بعضی از مردم خودمان یا مردم بیرون از خودمان عملهای حضرت عمر رضی الله عنه را مقایسه کنیم. در ما و شما اگر ذره، اگر برادرای ما و شما صاحب یک جا و یک جا و مکان و صاحب یک کمتر شرایط خوب شوند، قسم به خدا اگر در وجود او ذره از تواضع را نمیبینی، الله که راه گردش دیگر می شود. حتی راه گردیش را ببینید، ولی بعض تکبرها را ببینید، وقتی راه میگردن اون از حساب تکبری هست، از حساب که همه شرایط های خود خوب که میبیند فکر میکند تمام عالم و تمام قوه و قدرت در دست اوست. لیکن برادر عزیز گرامی، به خدا قسم تو هیچ قدرت و هیچ قوت نداری، هیچ قدرت و هیچ قوت نداری. حضرت مولوی جنون خدا رحمتش کند میگوید مکن از کبر دعوای کلانی، مکن از کبر دعوای کلانی، یقین پوسیده مشت و استغانی. ای انسان عاقبت میپوسی، عاقبت به منزله یک مشت خاک میشوی. با چی تکبری میکنی؟ بکن امروز فکر کار پخته که فردا میبرند در روی تخته. تو امروز فکر پخته را انجام ده، امروز کارات پخته کن که فردا تو را بالای تخته بار میکنند. چی باشد نفع مال و سیم و اسباب که بگذاری کنی اندر لحد خواب. با آن چیزایی که تو امروز افتخار داری، با آن مال و ملکی که تو افتخار داری، همگیش اینجا پدرود میگویی، همگیش اینجا میسپاری و با یک کفن وارد قبر میشوی. ҳазрат дар охир гуфтанд мазлумтар нест дареғо ки туро аз худ хабар нест. Бубин, зи ту оҷизтар мазлумтар нест дареғо ки туро аз худ хабар нест. Афсӯс ки ту хабари худта надорӣ. Ба Худо мегӯяд аз ту да оҷизтар, аз ту да мазлумтар нест. Бародарои азизу гиромӣ, Худованд дар Қуръон дар сураи Исро мегӯяд вала тамши фи ларзи мараҳа. Бубинед, ман аз сураи Луқмон мисол наовардам. Ҳазрати Луқмон бачашам ин сухана гуфта буд: вала тусаъир хаддака линнас вала тамши фи ларзи мараҳа. Ҳазрати Луқмон аввал бачаша чӣ гуфт? Фарзандам гуфт, ҳарчи соҳиби давлату мансаб мешавӣ, ҳарчи агар шарафу қадр баландам ки шавад, болои мардум бо чеҳраи туруш нигоҳ накун, ҳамеша дар чеҳраи худ табассум дошта бошӣ, бандаҳои Худоро хуб қабул кун гуфтанд. Вала тамши фи ларзи мараҳа. Дар болои замини Худо хиромон хиромон роҳ нагард. Мақсад такаббурона китуф ҷунбондан, миён ҷунбондан, хоб дастҳоро гӯем ки ҳар зайл кардан мисли такаббурон, ин чунин роҳ нарафт. Дар дигар ояти Қуръон бубин такаббурона чӣ мегӯяд Худо? Вала тамши фи ларзи мараҳа. Худо мегӯяд э бандаи оҷиз, э бандаи мазлум, қасам ба азаматим, агар хоҳам оддитарин малоикаро амр мекунам ки майнаи сари ҳамин бандаи маро гиҷ кун, як соат пас ту девонаи қади кӯча мешавӣ. Як соат пас ту як девона дар қади кӯча мешавӣ. Қасам ба Худо, қасам ба азамати Парвардигор мегӯяд туиззу ман таша ва тузиллу ман таша. Ман ҳастам ки иззат метум, ман ҳастам ки хор мекунам. Тути лмулка ман таша ва танзиу мулка мимман таша. Ман ҳастам ки ба ту мол додум, ман ҳастам барои ту он мошинҳои мулоима додум, ман барои ту он хонаҳои баланд ошиёнаро сохтум, ман барои ту қадру қимат додум, лекин ман ҳастам он худое ки ҳамеша зинда ин молу мулка аз болои сари ту канда мегирам. Ман ҳастам он Парвардигор. Бубин, Худованд хитоб мекунад барои бандагонаш. Ман ҳастам он худое ки қасам ба бузургим амр мекунам малоикара дар хуни ту як оддитарин микроба мепартояд, умрбод спид хоб мекунӣ дар ҷогаи хобат. Ман ҳастам он Парвардигор. Ту чӣ ҳастӣ? Ту оҷизтарини бандаи ман ҳастӣ. Ту ба чӣ ифтихор дорӣ? Чӣ дорӣ ту? Аз ту дар бузургҳо куҷо шуданд? Куҷо ҳастанд? Ин қадар подшоҳҳову ин қадар мулкдорову ин қадар пулдоро имрӯз дар куҷо ҳастанд? Ибрат намегирӣ. Худо раҳмат кунад Умари Хайёма чӣ мегӯяд? Мурғе дидаам нишаста дар бораи тӯс. Тамошо кун, мурғе дидаам нишаста дар бораи тӯс, кунграи тӯс, кунграҳои баланд баланде ки дар Эрон вуҷуд дорад. Дар пеш ниҳода каллаи Кайковус. Ин мурғ дар пешаш каллаи Кайковуса гузошта буд. Каллаи Кайковуса шумо медонед. Кайковус ин баъди сулолаи Сосониён, ин аз сулолаи Сосониён буд. Баъди Анушервон давлат ба инҳо расид ки кай ин лақабе буд дар подшоҳҳои Эрон мегузоштанд. Қайсар лақабе буд ки дар подшоҳҳои Рум мегузоштанд. Ин Кайковус буду Кайкобод буду ино подшоҳҳое буданд. Ҳазрати Умар мисол меорад, мегӯяд мурғе дидаам нишаста дар бораи тӯс, дар пеш ниҳода каллаи Кайковус. Бо калла ҳаме гуфт ки афсӯс, афсӯс, ку бонги ҷарасҳову чӣ шуд нолаи кӯс. Мурғ бо ин калла чӣ мегуфт? Бо ин каллаи шоҳ Кайковус чӣ мегуфт? Куҷо шуд он бонги ҷарасҳо? Куҷо шуд он нағмаву нағомотут? Куҷо шуд он такаббуронае ки ту дар роҳ мерафтӣ? Куҷо шуд он нағмаҳое ки ту мардуми оддиро дар қасрат роҳ намедодӣ? Куҷо шуд? Имрӯз ту хӯроки ман шудӣ мегӯяд. Бубин, ино ҳамаш чӣ ҳастанд? Ино ҳамагӣ ино барои ибратанд, бародарои азизу гиромӣ. Худо раҳмат кунад Умари Хайёма. Шумо бародарои азиз ба Умари Хайём бисёр таваҷҷӯҳ дошта бошед. Умари Хайём бисёр мисраҳои ибратомез барои ҳама тоифа мегӯяд. Он қаср ки Баҳром дар ӯ ҷом гирифт, Баҳрома медонед, ин ҳам яке аз подшоҳҳое ҳастанд, ҳамин қадаре ки аз бехудо гузаштанд, Худоро нашинохтанд. Он қаср ки Баҳром дар ӯ ҷом гирифт, میگن آن قصر بهرام من برای شما در مصرع‌های شعرین گنجایش نمیدهد که وصف کنم چگونه قصر داشت. در اون داخل او جام میبرداشت، او می مینوشید، او نغمه و نغامات میکرد. آن قصر که بهرام در او جام گرفت، آهو بچه کرد و روبه آرام گرفت. آن قصر میگوید از سر بهرام چی شد؟ دور شد. این قصری که بهرام در اونجا افتخار میکرد، اونجا در نغمه و نغامات میکرد، عاقبت خانه آهو شد. عاقبت روبه ها در اون داخل رفته چیکار کردن؟ الچه میگذاشتن، بچه میکردن. اینم برای ما و شما چی هست؟ این مصرع‌های حضرت همگیش عبرت هستند. دادرای عزیز و گرامی، حضرت عمر تواضعش من برای اون برای شما بیان دارم که ماها عبرت گیریم، ماها گوییم که آدم خاکسار باشیم، عادی باشیم، هر چی داده است شکر به سوی خدا کنیم. در برابر این تکبری را ما و شما برای خود هیچ وقت اختیار نکنیم. خدا چی گفت در سوره اسراء؟ ولا تمشی فی الارض مرحا. هر چی داری نداری بالای زمین خدا ده، بالا زیر آسمان خدا ده، اینقدر تکبرانه راه نگرد. ببین در دوامش چی گفت؟ گفت لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. ای بنده خدا، گفت ای بنده عاجز، تو با این راهگردی های تکبرانه که در روی زمین داری، لن تخرق الارض، قسم به عظمت این زمین مرا تو شکاف کردن نمیتونی. ولن تبلغ الجبال طولا. هرچی اگر گردن تا بلندم که کنی، خدا میگه برابر این کوههای بلند من تو برابر شده نمیتوانی. نه تو از کوه بزرگی، نه از زمین ده سخت‌تر هستی. در بالای زمین مثل حضرت عمر راه بگرد، مثل حضرت عمر خاکسار باش. وقتی حضرت ابوبکر رضی الله عنه تخت شاهی را ترک کردن، برادر عزیز، وقتی که حضرت 2 سال و 2 ماهی که کرسی خلافت زینت بخشیدن، وقتی جان به حق تسلیم کردن، حضرت عمر بالای منبر خواست برآمد، جایی که حضرت ابوبکر می نشست. آمد در جایی که حضرت ابوبکر می نشست، اون جای برای خود اختیار نکرد، در جای قدم ابوبکر نشست. مردم گفتن، عمر گفتن جای نشست بالاتر است، اینجا جای قدم حضرت ابوبکر بود، شما اینجا را اختیار کردین. گفت برادرای عزیز، گفت اگر گفت شرف و برکات پای حضرت عمر، پای حضرت ابوبکر برای عمر رسد، همینش برای من کفایت میکند. گفت من لایق نیستم که در جای ابوبکر نشستن، من برای خود اونجا را اختیار کنم. این از خاکساری حضرت عمر رضی الله عنه بود. بار شب حضرت عادت داشتن شبها در کوچه ها میگشتند، کوچه ها را تا سحر هر یک کوچه را نظر میکردند، از هر خانه نظر میکردند کنی در کوچه ها در شهر چی آوازه ها باشد، کدام بنده های خدا بی‌ضابطه هستند، ناراحت هستند، ناچیل هستند، نادار هستند. از کوچه ها سیر و سیاحت میکرد، میگشت، نگاه میکرد. باری میگوید نزد یک خیمه آمدن، نزد خیمه آمدن، نگاه کردن یک مرد عرب نزد خیمه نشسته است، خیلی غمگین است. حضرت عمر آمدن در پهلوی این مرد عرب نشستند، در حال احوال پرسی کردن گرفتن. شما بیرون خیمه هستین، وارد خیمه داخل نمیشوین، شما کی هستین؟ وقتی در همین حالت پرسان بود، میگوید که از داخل خیمه میگوید نالش زن آمد، نالش زن بلند شد. حضرت عمر گفتند ای بنده خدا، در داخل آواز زن است. گفت کار تو به اون نباشد. گفت این زن زن من است، در حالت تولد است. گفت الحال برای من یکی از نعمتهای خدا که فرزند است، و قدرت پروردگار الحال باید تولد میکند. حضرت عمر وقتی این شنیدن در حال به خانه خود آمدن. اون زمان ام گلثوم در دستشون بود. شما میدونین ام گلثوم کیست؟ دختر حضرت علی بودند. دختر حضرت علی در دست حضرت عمر بودند. حضرت عمر با زمی آن که خسور پیغمبر خدا بود، حفصه دخترشان در دست رسول اکرم بود، با زمی این داماد حضرت علی بودند. ام گلثوم дар дасти ҳазрати Умар буданд. Аҷиб буд, як вақте ки хостгорӣ рафтанд ба хонаи ҳазрати Алӣ, Умми Гулсума хост ки дар никоҳи худ дарорад. Умми Гулсум гуфт ки ман дар никоҳи Умар намедароям. Гуфтанд чаро намедароӣ? Гуфт хӯроке ки Умар мехӯрад ман хӯрда наметавонам. Дар ҳолати хилофат ҳазрат ноне мехӯрд ки бояд равған надошта бошад. Агар ноне ки равған медошт, мегуфт ин ду хӯрок мешавад. Ман ҳеҷ гоҳ надидам пайғамбари Худо ду хӯрок хӯрда бошанд. Ҳол имрӯз дар мардуми ма ва шумо он қадар исроф бисёр шудааст ки ду хӯрок як тараф, се хӯроку чор хӯроку панҷ хӯрок мепазем. Инам аз ҷумлаи суннатҳои пайғамбари Худо нест. Ҳазрати Умар гуфтанд ман медидам пайғамбари Худоро вақте ду хӯрок дар пеш меоварданд, як хӯрока мехӯрд, хӯроки дигарро ба камбағалҳо медод, худаш ҳеҷ вақт тановул намекард. Ҳазрати Умарам ноне ки равған медошт, мегуфт ин аз ду хӯрок иборат аст, ҳам орд аст, ҳам равған аст, ва я тановул намекард. Умми Гулсум ба хотире ки хӯроки Умар хӯроки сахт аст, хӯроке ҳаст ки хӯрдани вай қин аст, гуфт дар никоҳи ӯ намедароям. Лекин оҳиста оҳиста хулоса гӯем дар никоҳи ҳазрати Умар даромаданд. Омад дасти зани худа гирифт. Бубинем киҳо ин корро анҷом дода метавонад. Дар як қисми шаҳр оилаша гирифт, вориди хайма кард. Омад гуфт ин зани ман аст, мумкин аст ки вориди ҳамин хаймаи шумо шавад то ки як кӯмаке барои оилаи ту расонад. Гуфтанд майлаш, гуфтанд мо розӣ ҳастем. Вақте ки зан даромад, баъд як муддате мегӯяд садои кӯдак, садои тифл аз дохили хайма баланд шуд. Умми Гулсум аз дохили хайма садо дод: я амиралмуъминин, садо дод: эй амиралмуъминин. Бо ин рафиқи паҳлӯи худ мужда де ки зани ӯ бача таваллуд карданд. Ин мард вақте садои амиралмуъминина шунид, дигар нороҳат шуд, тарсе вуҷуди ӯро фаро гирифт ки ин шахсе дар паҳлӯи ман нишаста амиралмуъминин Умар ҳаст, то ҳол вая намешиносад. Ҳазрати Умар гуфтанд бародари азиз, гуфтанд ҳеҷ тарсу ваҳме шуморо гуфт фаро нагирад, балки ман барои шумо чунон насиҳат мекунам. Вақте саҳар рӯз шуд, ба назди ҳуҷраи ман биё, ман барои ин фарзанди ту гаҳворапулӣ, кӯмакпулӣ ҷудо мекунам ва барои худи ту ҳам ягон маблағе ҷудо мекунам. Ин аз тавозуъҳои ҳазрати Умар аст. Ҳазрати Аббос мегӯяд, Худо раҳмат кунад, разияллоҳу анҳумо, ибни Аббос мегӯяд, Абдуллоҳ мегӯяд: قال رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول الله جل و علا. خدا چی گفته بود است؟ خداوند چی میگوید؟ الکبریاء ردائه والعظمة ازاره فمن نازعني واحدا منهما القیته فی النار. ببین پروردگار گفته بوده است کبر کردن ردای من است، رویمال من است، بزرگی ایزار من است. اگر کدام از بندگان من نابسته کیهای نباشد، اگر کبر را، شرف و بزرگی را برای خود اختیار کردند، در بین بندگان خدا خاکسار و عادی نشدند، القیته فی النار. خدا گفت در روز قیامت این گونه بنده بنده ای هست که از بلندترین آتش دوزخ او را به قعرترین دوزخ میپرتم. اگر کدام بنده ای که در دنیا برای خود تکبری میورزد، برای خود شرف و بزرگی میورزد و بنده های خدا را حقیر و بنده های خدا را ناچیز میشمارد، اصلت از قطر منی لایق تو نیست منی. حضرت مولوی میگوید اصلت از قطر منی لایق تو نیست منی. ببین من منی ها پیشه شیطان بود، هر کی خود را کم زند مرد آن بود. صاحب چهار کتاب میگوید، حضرت مولوی میگوید آخر اصل تو منی بود، از این خاطر تو را من منی نمیزیبد. اصلت از قطر منی لایق تو نیست منی، از راه بول شدی کبر و منی ها چی کنی؟ ببین از راه بول شدی кибру маниҳо чӣ кунӣ? Дар дигар шоирҳои мо ва шумо дар бораи такаббуронам عجیب مصرع‌های زیبای ایجاد کردند و این بود از تواضع‌های حضرت عمر رضی الله تعالی عنه که بار حضرت از خانه بیرون شدند. به ناگاه میگوید در خانه صدای گریه بود، صدای گریه بود. وارد خانه شدند، نگاه کردن یک مادر همراه فرزندان خود و این فرزندها در پیش مادر گریه دارند و نزد فرزندها یک دیگ گذاشته شده است که دیگ می جوشید. حضرت عمر گفتند این کودک ها بهر چی می گریند؟ گفت اینها گرسنه ماندند، اینا چیزی نیست که برای اینها ما از غذا تأمین کنیم. گفت در دیگ چی داری؟ گفت در دیگ یک مقدار آب هست می جوشد. برای فرزندها یک تسلی دل گفته ایستادم که الحال خوراک میپزد، الحال خوراک میپزد، شاید که مانده شوند خوابشان برد. حضرت عمر میگوید خیلی ناراحت شدند، همراه غلام خود اسلم بودند. آمدن میگوید با بیت المال یک مقدار آرد و یک مقدار روغن و یک مقدار خرما و یک مقدار مبلغ و یک مقدار لباس گرفتند و در یک قابچه گویم انداختند و برای غلام خود اسلم گفت اینا بردار در پشت من گذار. گفت اسلم گفتند، عمر گفتند خوب میشد که اگر اینا در پشت من میگذاشتی تا که من میبردم. گفت اسلم، گفت این احوالی که در رعیت من است و من در قیامت از مسئولیت این مردم پرسیده میشوم، از این خاطر میخواهم آن چیزی که کمبوده که در مردم من است آنها را همگی با بار پشت خود با دست خود انجام دهم. میگوید برداشتن آمدن به خانه این مادر آمدن. حضرت عمر میگوید خود میگوید در این دیگ میگوید خوراک میپخت، از بس که ریش خیلی کلان داشتن زیر این دیگ میگوید آتش می افروختن، توف می زدن. اصلا غلامش حکایه میکند که من میدیدم که از زیر هر یک تار ریش حضرت عمر دود می برآمد، لکن حضرت همونجا نشسته و این خوراک پخته کردند و برای این فرزندها دادند. وقتی فرزندها میگوید خوردند سیر شدند، یک تبسم و خنده وقتی این فرزندها را فرا گرفت، حضرت عمر میگوید این خانه را ترک کردند. گفتند اگر این کودک ها در چهرهشان تبسم پیدا نمیشد قسم به خدا از این خانه من بیرون نمیشدم. یعنی زمانی که من اینها را گریان دیدم مسئولیت من همین است که باید که اونها را من خندان کنم. این بود از آن تواضع هایی که حضرت عمر رضی الله تعالی عنه داشتند. یعنی این چنین گویم خاکساری ها و کارهای عادیه که حضرت عمر داشتن خیلی زیاد است. من اینجا صحبت خود من خاتمه میبخشم به خاطر که یک اعلان است به سمع شما میرسانم و خدا خواسته باشد جمعه آینده انشاءالله من از بعض خدا ترسی حضرت عمر و اگر وقت گنجایش دهد از وفات او برای شما حکایه میکنم. به همین انشاءالله میگذاریم باز به قصه های حضرت عثمان علیه السلام داماد پیغمبر خدا که چگونه اون قسم حیات و فعالیت داشتند تا که ما و شما به حیات اونم باید که شناس شویم. برادرای عزیز و گرامی، دیروز در مرکز اسلامی مجلس بود که ما در این مجلس اشتراک داشتیم و تمام نماینده های حکومت هم اشتراک داشتند. تا نصف روز این مجلس ادامه کرد. فقط موضوع از دو چیز عبارت بود که ما را وظیفه‌دار کردند که اینها را به گوش مردم رسانیم. یکی انتخاب شخصانی که در شورای علما باید همیشه شرکت ورزند، از چند نفر باید عبارت باشند، کیها باید باشند. دیگر موضوعی بود که چند بار ما هم به خاطر امن و امنیت، به خاطر یکدیگر فهمی این موضوع ها را در بین شما مطرح کرده بودیم. موضوع دوم عبارت از این بود که امروز در جامعه تاجیکستان به غیر مذهب امام ابو حنیفه، اگرچنده که ماها همیشه قید کرده بودیم که چهار مذهب، چه حضرت امام ابو حنیفه، چه حضرت امام شافعی رحمت الله علیه، چه حضرت امام مالک و چه امام احمد حنبل، چهار مذهب اهل سنت و الجماعه هست. هر کسی که در اینها داخل شود یعنی جرمی نیست، گناهی نیست و هیچ کس حق ملامت او را ندارد. مقصد هر کس از همین مذهب ها هر کدام این اگر انتخاب کند برای یگان جرم و گناه نیست که تو از مذهب شافعی هستی یا تو از مذهب امام مالک هستی، تو از مذهب امام احمد حنبل هستی. یعنی هیچ جرمی نیست، گناهی نیست، جنایتی نیست، یگان خجالت هم نیست، یگان شرمندگی هم نیست. لیکن اعلان شد که در تاجیکستان امروز به غیر همین مذهب امام ابو حنیفه هر جریانی که فعالیت میکند اختلاف های زیاد ایجاد میکنند و نافهمی ها در بین مردم پیدا میشود، کشماکشی ها پیدا میشود، یکدیگر را تحقیر کردن پیدا میشود، یکدیگر را بد دیدن پیدا میشود، اگرچنده که همه برادر مسلمان هستند، اگرچنده که در بعض مسئله ها گوییم که اختلاف ها و بعض مسئله های جزئی هستند که مورد بحث و مناظره باید قرار نگیرند، لیکن امروز همون مورد بحث و مناظره قرار گرفته است. از آن جمله درباره آمین بلند گفتن، درباره دستها را بالای سینه گذاشتن، چی پایه های کشاد گذاشتن، چی دیگر جریان هایی که امروز فعالیت دارند، چه از شیعه ها، چه از نصرانی ها، چه از زردشتی ها، چه از با احمدیه گفتگی باز یک گروه دیگر برآمده است، چه از حزب تحریر و دیگر چیزهایی که روز به روز در جامعه ما و شما مثال پیدا شده ایستادند، یک گوییم که مورد نگرانی قرار گرفته است. فقط مقصد این بود که برای تمام شماها ما گوشزد کنیم که همین آرامی تاجیکستان هممان با دندانهامان داشته نگه داریم، کاری کنیم که همین آرامی که امروز خدا برای ما نصیب کرده است، این لطف خدا بود، این خدادادی همین مردم تاجیکستان بود که الله در یک مدت کم به واسطه این مردهای عاقلی که سر مذاکره نشستند، خب با یکدیگر امضا کردند و امروز این صلح و صلاح را خداوند در تاجیکستان ما فراهم آورده است، همین از دست ما و شما نرود. مقصد از داخل مسجدها باز جنگ و جنجال ها بیرون نشود. برادرای عزیز و گرامی، من همیشه که گفته بودم باز میگویم مذهب من مذهب آرامی هست، مذهب من، رویش من این است که نمیخواهم که واللهی که در تاریخ در صحیفه های دعوت من یگان نقطه سیاه گذاشته شود که فردا بعد از سر من گویند که به فتوای حاجی میرزا یا به دلالت حاجی میرزا فلان جوان مثال یک مشت خورد یا فلان جوان کشته شد ё фалон ҷавон мисол дашном хӯрд, ина ман барои худам ба Худо қасам ихтиёр накардам. Ҳамеша мехоҳам дар шумо беҳтарини ахлоқ бошад, беҳтарини гӯем тарбия дар шумо бошад, якдигарта ҳурмату эҳтиром кунем, ба қадри якдигартон расем, якдигарта дӯст дорем, чӣ гунаи фарзанди падартона дӯст медорем. Фақат мақсадам ба Худо ҳамин иборат аст. Он дине ки Худо насиҳат эълон кардааст, мехоҳам ҳамон насиҳата дар шумо расонам. Дигар ҳеҷ мақсад, ҳеҷ ғараз надорам. Мо низ ба ин калимаи зебои омин, бародарои азизу гиромӣ, таслим ҳастем. Омин калимаи зебо ҳаст. Омин ин суннати пайғамбари Худо ҳаст. Ман боре ҳам дар атрофи омина таҳқир накардам. Калимаи омина ҳатто ки ҳеҷ вақт ин забони ман ҳам намегардад ки нисбати омин ягон сухани бад гӯям. Лекин ин қадар мегӯям ки имрӯз ҳамина мардум дарк карда наметавонад. Мардум ҳамина қабул кардан ё намехоҳад ё қабул кардан наметавонад. Лекин омини пастам маънои онро надорад ки бандаҳои Худо дар роҳи ғалат рафтанд. Омини пастам суннат аст. Зери ноф доштани дастам суннат аст. Чор ангушт байни поҳоро кушод гирифтанам инам аз суннати ҳабиби Худост. Яъне инҳо ҳам равиши ғалат нестанд, инҳо ҳам нодуруст нестанд. Аз ин хотир ҷавонои азиз ва бародарои меҳрубон, он чизе ки дар мо ва шумо ҳаст, агар қасам ба Худо чизе ки ба зарари ҷони шумо бошад, ба зарари ҷони шумо бошад, агар шумо ба сабаби кардани ӯ фардо пешгоҳи Худо дар хиҷолат монед, қасам ба Худо ки ман худам аз ӯ худдорӣ карда наметавонам. Ман барои шумо ӯро ошкоро мегӯям, лекин ин чизе ҳаст ки барои шумо хатар надорад. Ин чизе ҳаст ки агар анҷом шам ки натиҳен, дар пеши Худо шумо гунаҳгор намешавед. Лекин аз ҳама чизи муҳим имрӯз барои мо ана ҳамин аст ки оромиро мо ва шумо ҳамеша ҳамеша оромӣ мона чикор кунем? Муҳофизат кунем, ба қадри оромиҳо расем, ба қадри ин шароитҳо расем. Додарои азиз, рӯз ба рӯз бубин масҷидҳоро тамошо кун, беҳбудиҳоро дар масҷидҳои мо ва шумо, дар ҳаёти мо ва шумо тамошо кунед. Ина бояд ҳар як инсон баҳо диҳад. Аз ин хотир ҳамаи шумо бародарои мо ҳастем, ҳамаи шуморо мо дӯст медорем. Фақат коре кунем ки дар байни мардум ихтилоф эҷод накунем, мардума пароканда накунем, мардума эрод нагирем. Ҷавонон чӣ мегӯянд? Назди ман як гурӯҳ ҷавонон, як ҷавон аст, мегӯяд агар то даст дар болои сина набошад наҷот нест. Бародари азиз, ту оли калимаи наҷота намедонӣ чист. Ту биё барои ман фаҳмон ки наҷот дар куҷост. Ман барои ту гӯям ки наҷот дар куҷост. Ба ғайри ширк Парвардигор кулли гуноҳро мебахшад. Агар дастша болои синашам нагузошт, болои нофшам ки гузорад, қавли имом Шофиъ аз гунаҳгор намешавад. Кашолш монад, қавли имом Молик аст, гунаҳгор намешавад. Зери нофшам ки монад, гунаҳгор намешавад. То дар ширкиёт наравад. Одами ширкиёт намеравад, тавба намекунад, ана ин одам хатар дорад. Лекин барои баъзе масъалаҳои ҷузъӣ Аллоҳ мо ва шуморо мебахшад. Ла тақнату мин раҳматиллаҳ, инна Аллоҳа яғфиру зунуба ҷамиа. Худо аз болои ҳафт табақаи осмон мегӯяд: эй бандагони ман, аз раҳмати ман ноумед набошед, ман ҳама гуноҳи шуморо мебахшам. Бубин, ҳама Аллоҳ гуноҳи моро мебахшад. Агар ҳамин зери ноф гуноҳ бошад, Аллоҳ мегӯяд ман мебахшумаш. Шумо пароканда нашед, ихтилоф наандозед, ҷанг ҷӯш наандозед, ман ҳамин гуноҳи туро мебахшам. Додарои азиз, ихтилоф наандозем, биёед ҳамагимон дуо кунем ки Худо ҳамеша дар ин Тоҷикистони мо сулҳу салоҳ бошад, ҳамеша дар байни тамоми ноҳияҳои мо, дар тамоми байни манотиқи Тоҷикистон рафту омадҳо бошад. Мо якдигарро дигар ҷудоандозӣ накунем. Ту аз фалон ҷо ҳастӣ, ту аз фалон ҷо ҳастӣ. ҳамаи инҳо бародарои мо ва шумо ҳастанд, ҳамаи ин аз мардуми мо ва шумо ҳастанд. Аз ин хотир агар дар қабати ман истодагӣ одам он тарзе ки мо ибодат мекунем, агар ибодат кунем, шумо ҳеҷ вақт дар пешгоҳи Худо гунаҳгор намешед. Ман боз мегӯям ки чизе ки агар гуноҳ бошад, ман барои шумо хабар медиҳам. Лекин чизе гуноҳ набошад, ман барои шумо ана ҳамчунон маслиҳат медиҳам, ки бародарои азиз, бепарво бошед. Ман барои фатвои додагим пеши худо да масъул ҳастам, ҷавобгар ҳастам. Худо ҳамаи шуморо дар ҳифзи амонаш нигаҳ дорад. Омин ё раббалоламин. Дуо кунед, гуфтанд, модари Мурод аз Ангурбоғ, бародар акай Мурода ӯ рӯз хонашон дуо кунед рафтем аз Ангурбоғ, модаршон инҷа як маблағ доданд, ки барои ободии масҷид равон кунед, дар ҳаққи шавҳарам дуо кунед, дар ҳаққи бародарам дуо кунед, дар ҳаққи фарзандон дуо кунед. Худо гузаштагони ин модарро раҳмату мағфирату ин бародар Мурода худо аз ҳама офатҳо дар ҳифзи амонаш нигаҳ дорад. Мирзо Мурод аз Хирман дар ҳаққи модараш гуфтааст, дуо кунед. Худованд ин модар агар ҳаёт бошад, тани сиҳату умри дароз, гузашта бошад, худо раҳмату мағфираташ кунад. Бародари меҳмон аз Истаравшан, инҷа як бародар аз Истаравшан меҳмон ҳастанд, як маблағ доданд. Худо дар ҳар қадамшон ҳасанот китобат кунад. Мақсуми Комил барои сохтмон оҳак равон карданд. Хоб, ва инҷа бародар Илҳом Пираков кӯмаки сохтмонӣ карданд. Худо ин кӯмакҳошон ҳам ба даргоҳаш қабул гардонад. Хоб, бародар Ҳоҷи Давлатам